салому алейкум бачаҳо. плитаи фурӯшӣ будай бо нархи арзон 100 сомонӣ, нархаш 280 сомон мештаҳе. касе хоҳишмандам номерое ки дар рӯи экран ҳаст занг занен, соҳиби шумаям. ана касе чизое ки ба ремонт эҳтиёҷ дорад, чизое ки мисол зимистон ки наздика, печкаи радиаторай, мақсадам чизое ки хонара гарм мекуна, марҳамат муроҷиат куна. номерои телефон дар рӯи экран аст, ҳатман занг занен. баъд касе харидор боша нахараву мо мисол кафолат чихеле ки магазин ки гарантия наметиҳам, мо гарантия битиҳем, аммо одам баракат ёва. хоб бародаро, чӣ нава гирӣ, чиам я барои иншоалло чизо ба қувват задагим хизмат мекуна. хоб бетараф намонед, ҳатман занг занен. касе реклама, ягон ширкат, ягон корхона дора реклама карданӣ боша, метавонам ба он муроҷиат кунам. хоб зиндаву сарбаланд бошед. канали мо 5 ҳунар. ободу сарбаланд бошед.